Фақат саломатӣ барасен. Аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ бошад. Ҳар муроду мақсад дорем. Парвардигор ҳаҷи Каъба насибтон бигардад. Мушкил нест? М? Мушкил нест? Не, меси ки дуромадааст. Чанд сум ҷамъ шуд? 49 120. Охи Сбербанк дул сад сад гузашт додем. Харе мираки. Ох, шумо солим несте, ки айраи дур бихезе биё, ака. Ман амро азоб ҳаштам бача хариде, ки урусай мусулмон шуда, маро оварда. Анатолий буд, Исмоил номаш кардем. Панҷ вақт намозша мехонад. Аллоҳи меҳрубон ҳидоят кунад. Борашта чақараш меяд, ки е бача, ман ду меамера диҷон мегирам. Бо алҳамдулиллоҳ, астағфируллоҳ мега, худо дар дунё баракат дод. Дар мақсуд мешува. Ну, я идёт, если Масҷид финансия. Номаш чия якара? Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Ама Ҷамшед. Ҷамшед ба ягон ҷо дард мекунад? Конечно, бародар, бедард мешава, Аллоҳи меҳрубон. Сар дард мекунад? Сарам ҳами пуштам қачи тумурам, ҳами пушти ҳами сари куна омадан дар ҷақи донишгоҳ. Ҳамунҷа хеле ки ҳами сӯзани кун дар даран мегӯй, коми тела кесе беран мекун ту кар гирум мекунам сӯзан. Ҳамунҷа да сӯзан мегӯй, сӯзан, сӯзан. Сӯзан даран мегӯй, сӯзан. Пушти тумура қати мегӯй, сӯзан ҳами хеле хеле ки намун. Шумо дар Москва дар куҷо зиндагӣ мекунед? Ман Нагинский даем. Дар Нагинский зиндагӣ мекунед, дар Нагинский. Нагинский даем. Нагинский да квартира. Ай, Худо баракат чунта. Дай дунё дунё баракат доранд. Шумо моро хурсанд кардем. Алло беҳтарин туҳфа ораи хазинаш насибтон бигардонад. Аҳ, хор нашед. Хока бигирен, тилло бигардад. Омин, омин. Омин, омин, омин. Чанд сум ҷамъ шид? Бугу, билан билан бугу. Билан билан бугу, бачаҳо. Бародари азиз, мо дар давоми иҷа ман Тинкоф авқа намефаҳмам, дӯстон, бибинед. Ина биё, акаҷон. Ина, бародаро, иҷа 58 000 боло буда, вай расход буда. А ина иҷа буда сум 49 120 чанд сум. Хоҳиш мекунем, навора паҳн кунед. Биё, ака Тоҷиддинҷон. Бахшиҷо. Хелакам, маҷуди тинҷи наздик. Соз, бародар, хуш омадед. Наздик тинҷи. Чо смс намехоҳиш накарди, смс биравадам, ай? Да смс бидурем, дигар мардум дар иҷа ғам натиҳем, мардум дурмадан. Бародаро, медиаторо ҳасте, ягон касе медиаторо куя бурбурои дастиби аст? Ка Тоҷиддин, чӣ шумо? Хуб аст, сер гишнаи? Як чой дам ку, Ромишҷон? О, Исмоил ягон чиз наотена бача. Исмоил гишна, Файрод ку гишна бача? Аммо як бинем. Файрод ку бра як кафе чӣ меёбӣ? Чак мисол дигар. Э, ош дорад? Бинависе ҳамун номрора, илтимос, бинависе як бор дига. Акай ҳай охам як начи қанчоиш бите. Ина, бародарам, я бинависем, модераторо бинависе, Тинкоф бинависе. Хуб, хоҳиш мекунам. Хоҳиш мекунам. Чӣ касали, ака, иҷа пурсидаст одамои нав дурмадагӣ? Паркинсон. Паркинсон чанд сол шудам хеле? 23, 24. Чӣ дора? Гуфт голос кардам дар эфирам, ки агар набуд. Болезни. Хеле хеле хушум дар иҷа буд. Нависе ҳамин номрора, нависе: 977 426 59 10, Тинкоф Ҷамшеди хе. Уҷа 49 000, алҳамдулилло, ҷамъ шуд, бародаро. Хоҳиш мекунам, бародарое ки ҳамиҷа ҳасте, кадмед, агар соҳибкори хуб ҳасте, хоҳиш мекунем, дар ин тағо агар Парвардигор шифош бития. Мақсад аз ин ки чи аст? Чор гудак дорад, ду духтару ду бача. Мега, ки як рӯз муда, як сол муда, 10 сол, Худо мушад роз кунад. Як хонаҳак ба хотири гудаком ҳами суми ҷамъ мекардагим, ба хотири хунай. Уҷа мо дар Ютубу Инстаграм 100 000 сомониш ҷамъ кардем, бародаро. Ака, хуна намедонам, 200-ай, 300-ай дар Тоҷикистон. Ба ҳамон хотир шапушапи мо ба хотири ҳамин қай. И оператсияш мешикарай дар Қазоқистон, аммо рафта отказш кардян, гуфтян, уже ҳамин касал дар мағзи сар задагия. Ин касал агиҷо гуфт ку, худат гап зан, тағоҷон, айтани гап назанам. Салому алайкум ва раҳматулло. Ман муддати 3 сол буд, ки пай дастури табобат будам. Мутаассифона, ҳамин касали ман камтар вақташ бисёр гузашта. Ҳамин оператсия, ҳамин касалҳо. Ай пушти сар ма сар мешава. Тинькофф бинависа, ақибаш. Ман дертар шида, аллакай дар сарам залал кадай. Мутаассифона, отказ кардан оператсияма. Ай худованд агар коми ёрдам мекунад, барои хотири чор гулаки майда, барои як кулбаи шахсӣ. Ака Далер ном дора? Додар, додар. Додари Далер ном дора. Гражданин Россия шумо? Авлодор? Авлодо ҳастанд. Гражданин Россия, на? Авлодо кардан, момашна инҷа кор карди буд, кардан, худоро шукр. Худоро шукр, кардан. Кардан, ёрдамат кардан, а? Ҳай, ту ҳамиҷа ёрдам кардан, омадан, худоро шукр. Гӯдакҳо дар Тоҷикистон дар хонаи киянд? Дар хонаи модарам. Дар хонаи модарта, на? Номрои акаву додарта дори ягонча? Занг заданашо мумкин е инҷа? Амакитай, акатай, додарта ягонча занг задан мумкин е? О, як гап занем қатишон. Бачаҳо пурсидастанд, ки як акоша занг бизанем. Мақсад, инҷа соҳибкороянд, ки мехоҳам аниқ кунанд, дар ҳақиқатан ниёзманд бошанд, шояд ягон чиз хунат падарка мекунад, ки як медонад. Занг бизан, амакита ҷо шид бачаакаш. Ҳозир иншоалло акаша ине 04 на Россия. Кӯдакош дар ҳамин ҷан ҳамаш. Ду гӯдакш ҳамин ҷа буда, дуташ дар Тоҷикистон. Оилаш Тоҷикистон рӯй карда. Ку ҷӯшид кард? Ҳамин ба телефон? Кадом шекл? Ку Далерша, иша. Илтимос, ягон смс ягон каса удалить накунед, илтимос. Оила дар Тоҷикистон дар ҳамин ҷа? Чанд вақт вақти рафтай? 4 моҳши гӯдакот бурафти, на? Ду духтарам қачоилам рӯишкинода. Инҷа қатиду бачам. Хуб, илтимос, касеш душном мена, ҳақорат мекунад, илтимос, удалить чӣ накунед ягон каса. Бародари азиз, уҷа 50 171 рубл ҷамъ шид. Ина Тинькофф, ина акай Ҷамшед, ина номрош, ҳама шайхчона. Худованд худаш ёрдам мекунад. Алейкум салом ва раҳматулло. Душмонам мекуна, кадам бира. Илтимос, ҳамон як лайки монем, навор паҳн шава. Душмонам мекуна, кадам бира. Худованд душмани маро ба ҳамин каса набар. Ман ҳамин қаша бигум, ки худкуши бегонапарастем. Барои чӣ? Як бачаҳак ёдтон боша, порна қатӣ бобои лангарӣ мо дар Питер рафтем, дар зимистони хунукӣ бачаҳои тоҷика провокатсия кард якта. Ол дар Тоҷикистон бобои қанди ино молидаи содиян таҳ торшаку, масалан, грубо ам шава. Вай как турист рафтаи сода, ба ҳамон хотир оли ман хапам. Ҳозир соқ саломат бигарда биё, баъд ман медонам чӣ бигум. Ба хотире ки дар Тоҷикистон ай ҳозир бо мега, ки на, ман как турист омадам, блогеро шумона пас задаи сода. Оле бигарда биёя, баъд ман одамое ки вая дастгирӣ кардям, ман вая медонам чикор менам. Вай бачаҳои тоҷика провокатсия кард, духтари тоҷика қапид, барои як телефона даам такара надодаш, мӯчакш карда эфир, ду бачара шунун. Мо қати бобои лангари рафтем, дар сари суд шу будем, ду бор рафтагим ҳамҷа Питер дар мошин. Ҳозир дар ҳамун бача хестай рафтай дар чо карай. Саломат бошӣ, Адибек хти соди тенҷи. Хестай рафтай дар чӣ, дар Тоҷикистон бо байрақи Тоҷикистон бардошта. Байрақбардориш кор надорам, аммо ҳамунҷо хояҳоша молида истода. Мебахшед, агар грубо ам шава. Чӣ қадар мо фақат худкуши бегонапарастем. Ҳамун бача ду каса, ду тоҷика шунуд, бо дар уҷа ты шери нар, ты наш брат. Агар вой ба ҳол ки бобоҷон як гап кора кунад ё ки як кас дига, ҳамин фоидату намерасад, залал нарасонед. Ай коми хайр мекунӣ, аз баҳри Аллоҳ хайр кар. Бале. Намекунӣ, Аллоҳ меҳрубони ҷӯяд кунад ҷура. Ҳамин душмани маро ба ҳамин касал нағалтона. Худованд худаш. Акаҷон, инҷа одам бисёр шид, як бори гап нақл ки, хоҳишам. Касали ма Паркинсон касалай. Касали ма бемории Паркинсоне. Муддати 23-24 сола дар ҳамин ҳолатам. Ай 2017 камтар мушкилии дарди ман. Ки 04 метунӣ дар эфир дуромада, бародар 04 Россия. Камтар мушкил. Оила чанд рӯзи рафтаи Тоҷикистон, гуфтӣ? 4 моҳ шид рафтагӣ. 4 моҳ шиду. Ой, 4 моҳ шид рафтагӣ. Касал бемор шид, кор мекард бечора. Зора шугар ку касал шид рафт. Зан дора, гӯдакош, чор гӯдак дора. Дорам, худоро шукр, алҳамдулиллоҳ. Қувват нуки мардинагим ҳаст. Айбам шава. Гуфтан дар кор, охе, одам ҳар хел фикр мекунад. Не, фаҳмидем, иҷа просто кадме, кадме шинохт, мешиносад, мега ки бародар, кадме мешиноси ҳамин бародара? Аз барои худо, ҳаминҷа як кас нависаи нолчер нарасияйку, вилояти кӯҳҳои мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Амай бидро дар ҳами телеграми ман ҳозир ҳами эфира дар телеграм мепартом, ссылка ша бидрои, хоҳиш мекунем, гап занем. Ман эфира партофтам, эфира партофтам, бародаро, дар телеграм. Кадмен мехоҳӣ қатъи ҳами бародар саволу ҷавоб кунӣ, гап занӣ, дар эфира дар чӣ партофтам, дар ҳаму телеграми Бобоҷон 88 1300 ё 200 подписчик дорад. Бидроед, ҳам сайдини че қатъи суҳбат кунӣ. Мега, чӯ савол додасен, чӯ табобат намешавад, мега, ҳами касал. Мақсад ҳами суме, мега, хона мехарад, табобат кунӣ, чӣ ба? Ба гардан нагирад, хидам оператсия кунам. Ҳамо профессор ки мара ба гардан нагирад, оператсия шад, хидам хидм оператсия кунам. Савол дода, ина савола ҷавобаш ҳамин. Вақте профессор отказ кард, отказ кард, чӣ кор мекунӣ? Ҳозир ҳамин суме ҷамъ мешавад, дар дасти кӣ меравад, чӣ хел хона харида мешавад, ҳама ҳамия ба воситаи видео мекунем, правильно, акаҷон? Бале, дар дасти худам ҷамъ мешавад сум. Сум дар дасти худам ҷамъ мешавад. Сум мара ки мегирам? Ман он гулакам ки сум мара мардум Биё, бигирам. Дӯстон, биё. Алайкум салом ва раҳмат. Салом алейкум. ساز خوبی؟ شیرعلی. سلامت خوبه آقا. خیر خدا پدر و مادر الله راضی باشه، نسل برکت بکنه. من خودم جمع میکنم، خودم جمع میکنم. تاقا جون، بشین اینجا. دست خودم در جمع میکنم خودم. эй мусо, чой дам кунӣ бачора, чой дам кун. Hocam, doğru açıyor. Лабай, салом алейкум. Салом алейкум, гӯш мекунам, ака, гӯш мекунам, ака. Илтимос, дурмаде муқум накунӣ, гап занӣ. Бародаро, и раҳгашта наметуна, мана дуруст фаҳмӣ. И бародар, агар ам дастош қати қапидагӣ яку, и ҳуй кина хча дар замин мешапа. Мебахшед, ин дастора ҳуй мекунад, тамошо кунӣ. بچه خواب کنم می‌کنم. بچه خواب کنم. Шумо ҳамин мардум шӯхӣ фаҳмида. Мардум дура намедонад, худо наметарса. Лабай, салом алейкум. Ман 40 солаем, худованд худаш о ҳамон чира бера дударҷон, ҳамон чира. Чӣ ҷон? Ҳамеда пешонумам чида. Сарчоха пешонаш ки берӯз. Бародаро, хоҳиш мекунам, инами карташай тағомиҷа аст, хоҳиш мекунам, ягай даҳай. Бародаро, ту сех дорӣ, пех дорӣ, бидуро, ҳамҷа аз барои худо кӯмак кун. Наметунӣ, ғам наметӣ, ягон минус ша, бидуро, эфиримон, бидуро, бугӯ, ҳам хеле минусай. Чӣ дар кор пас занӣ? Субҳаналло, ла ҳавла вала қуввата илла биллаҳ. Ҳамин тоҷикимон ҳамин фела дурада. Ҳамо оила дар кадом сехе кор мекард дар ҳамиҷа? Ҳамҷа кор мекард, коробка кор мекардам. Коробка кор мекард. Ҳам кадме мега, дар сехи ман кор мекард. Ман ҳамиҷа дидимаш. Дар дига да ки да чӣ мегӯянд, дар дигар давлатҳо, фақат и дар ҳамин Қазоқистон табобат мешавад? Ҳиндустон да мешавад. Хуб. Америка да мешавад. Баъд? Мақсад ки мо роҳи қариб шинохтем, ку ҳамин роҳ дора ё надора. Хуб. Ҳамин профессор хелеш японец аст, отказ кард, ки мақсад ки ман тура ҷавоби савол дода наметавонам, ки ту зинда мемонӣ ё мурдӣ. Баъди оператсия? О, бале. Ман рафтам, мана дар кор нест ҷура. Бародарҷон, худованд хайрат я, оилаша соҳиби кор кардӣ. Мақсади сухани ки иқе шумо нависаед соде, мегӯм, будуро, бугӯ, хай, дар ҳақиқатан ман мешиносам, чор гудак дора, ҳамин дар ҳақиқатан бемор аст, кӯмакш кунӣ. Ана я мардбачагӣ медонам, фаҳмиде, ман пурсидимаш. Хуб, ана ин мардбачагӣ мешавад. На русском что писать? Салам алейкум. К сожалению, вот этого брата, у него болезнь Паркинсон, мы сейчас его. У него четыре детей, два дочка, два сына. Мы хотим, чтобы деньги собирать. Мы уже около миллион что-то собирали, альхамдулиллах, видео делали, да? Почти 3 миллиона надо собирать, чтобы его квартира купить, чтобы у него 4 дети, говорит, после моей смерти, чтобы не остались они на улице. Мы ради этого вот собираем деньги на его карта, вот здесь 977 426 59 10. Вот за это мы ради Аллаха делаем. Кто понимает, понимает, не понимает, ничего страшного. Вот так, братья. Угу. Лабай, салом алейкум. Алейкум, ака. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ака ҷон, бахши, ака, ман худман нишон дода наметонам. Хайр аст. Ман акара ӯ салам моҳи Рамазон ба дида будам. Ами наваки ами Рамазон дам дида будам. Ака, ӯ соли хеле бад набуд, сол то сол ами срок чӣ хеле худш мақсад хеле и акара ман хушу мешносам. Яъне ки чизе аз бемориш гудакош ҳамаш аниқам, правильно, акаҷон? 100%. Чизе ки ами мегӯяд, ду бача, ду духтар дора, ина бо худшам пурс. Бале, мегӯяд, ду бача, ду кия духтаракото қати оилат рой кард, оилаша ҷин задаи ҳозир тоҷик барои нигаҳбин кардан туниста, қати духтаракош хона модара рафтан, гуфтиё, хона Кулоб, хонаи модараш рафтагия. Мақсаде ки мега, ҳозираша дар хонаи модарам зиндагӣ дорем, баътарак мега, пас аз сари ман гудаком чорта да фарзанд дар кӯча намона, мега. Мақсади тағо ҳами қадарай. Не, медонам ира, акашам медонам, Далер ном дора. Акаш? Додармай, додармай. Додарш, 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 бахшид, додарш Далер, додаршам мешиносам. Ҳой, мега ки ман додарам ё алҳамдулилло кӯмак кардан, тӯли 3 сол шуд, мега, алҳамдулилло, ҳамаё кӯмак кардастиян. Ҳамаи мусулмоно кӯмак кардем. Аммо имконияти ба хонахарӣ надорем. Мақсади ҳами тағо ҳамие ки як хона бихарам ба гудакон пеш аз Худованд акамаша дуруст кунам. Ман наворш карда будам, апай Сарнуз, бисёрӣ карда будемаш. Алҳамдулилло, дар Сбербанк 402 000 ҷамъ шуд, ки Сбербанкша заблокировать кардан. Ана баъди вай бо Душанбе тиша бо як касига дизид, хайрият, хайр, сумоша успел накарда. Хулоса, ин ҳами қадар. Худованд. Яка хича мара хушрӯ мешиносад, хаки даи байни ака мардаи чи дака махма чи накунам, мешиносад худш мара. Охи, минус ҳами савол ҳами худат, ҳамун 04 худат навишта суд, яка? Не, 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 ма дигар касан. Мақсад ҳами ягон дурӯғӣ нест, иншоалло? Не, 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 чизе ҳами дурӯғӣ набошад. Ан ҳами қадида модар кора ки чӣ менависа, муҳим нест, бародарҷон. Акай бобоҷон, ҳами одама бугӯ, ки дар ҳамо Гулухова, бугӯ, як оилавии дигар зиндагӣ мекунад, мешиносиш, бугӯ, худаш медонад. Бале, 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 бале. Бале, бале, мега, мешиносам, ака. Бале, бале, Худованд нигаҳбонат боша, кӯлакота салом бугӯ. Оиламу, оилам, гудаком, ама касаи маам ҳамҷа. Ма фаҳмидам, фаҳмидам. Худованд мушкилоро осон бигардона, алло падару модар розӣ бошад. Иншолло, ҳамаш хуб мешавад, ака Ҷамшед, ҳамаш хуб мешавад, иншолло ки. Иншолло, иншолло. Хайр, нахара, дида ки аҳволи мара дидаи, ман 3 солаи пай ҳами табобатам, ҳами худтам мада расидагиай. Худованд падару модар розӣ бошад. Тоғри, ака, фақат дуо бите, дигар ҳамаш бахайр. Хизмати мо кардем, ҳичи хизмат ҳам нест, ака, фақат як дуо бите, бас. Худованд падару модар алло розӣ бошад, фарзандот барака ёбӣ. Ҳамаш туғри, ака, ягон хизмати дигар шид, ай дастмон биёд, дар хизматем, ака. Раҳмати Худо. Сарчоқ дорад, сарчоқ ҳам лави чид бигӣ, гап нест, акаҷон, раҳмати Худо. Бародаро, вақт манам худам гражданин Россияам. Гражданин Россия шидан маъние надорад, ки тира мебарай. Саломат бош, акаҷон, Худованд ҳифзат кунад. Як чиз дига, ки кадом гап, ягон чӣ мега, ягон хато мега, мақсад иҷа шинависиёзи худат гуфти 58 0-а, уҷа расходша нишон додаги буд. Не, ман Тинькофф намефаҳмам, чанд сум шид, кадом буд, ҳамин буд? Тинькофф ҳам хеле, Тинькофф ҳам хеле нишон та, историяш дар болош медиҳид, историяш ҳам мебурора. Уҷа дигар хеле фаҳмидан, як хелеш мегӯянд, чӣ хел буд, 57-та гуфти, мега, 847. Як хелеш ҳам намекунам, мақсад чӣ намекунам, ягон гап пас охи. Мақсад, ман ростшуха намефаҳмам, ба он хотир. Ба ҳамин инвалидиш ҳамин марда кор мекарда. Ина нигаҳ кунед, бачаҳо, ина пеш чӣ хел кор мекарда. Зел мефурӯхта? Бале, бале. Мала акай бозон. Видео тарои канал. Мардум бисёр гунаи надорад. Бале. Шаб қуввай кори дози нест, ман иншаллоҳ стоп. Ай ма чӣ мекард? Бале, бале. Боз ма это савол ту мно духтар омад. Ол бес найдесм, эфири нагашта. Надиса? Ол бес қаро. Ота тоқти. Нафаҳмидам, озам аз эсм паат туғри нагуфтаси. Бикшо ту бифармоед. Биё ку. Биё ку, ай сармунаш. Ина мардуме ки агар мегӯяд, дар ҳамун Пеш инвалидишам кор дар карда. давраи пеш чӣ хел кор мекард? Чандумай? 2020? Иҷа спокойно буд, камакар. Нормально, нормально. Нормально. Метавон. Карта Тинькофф, бародаро. Як бор замзам. Бародаро, ин аз карташай Тинькофф, картаи хчай, хуб. Кадом хоҳаре нависта, ки пали худозада хай занаки чил бикун. Аку шабатай дилет фаҳмидӣ. Не гумеш ки биё ака. Рамо безана. Дам дамо пеш. Мега, акай бобоҷон, дар руд нур намуда. Нура чикор бени сума парто. Худованд ҳидоятон кунад. Так, вай, вай наоборот менависам. Вай вақт вақте маъқулш мешавам, ҳам дозаша бояд бигира, хоб куна пешай хоб. Пешай хоб вай бояд дозаша бигира. Ба хоб куна. Бародари азиз, як бор га тағоҷон аз гиҷои чихели як бор поли нақл ка, ба хоб куна. Тағоҷон, баланд баланд гап зан. Шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Кӯлоб, бемории Паркинсон. Аз соли 2000-ум то ба имрӯз, аз соли 2000-ум то ба имрӯз муддати 3 сол буд, пайи ҷустуҷӯи табобати худам будам. Мутаассифона, оператсия ма профессоро ба гардан нагирифтам. Табобат ман накардан, оператсия гуфтан намекунем, мабодо рафта тай оператсия таҳаллук мешавем. Отказ карданд. Хай, айни ҳол ҳамин ҳолат даям. Аз барои Аллоҳ ёрдамам кунем, агар Аллоҳи меҳрубона шумо розӣ бошад. Накуненам, Худои шумо розӣ бошад. Дар ҳақтон дуогӯ ҳастам. Баракат биёвин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Саломат бошед. Дӯстон, шунида, мега ки ранги ҳоҷи Мирзо Парвардигор аку. Ай хай, биё гапи сахту назанам, дар ҳамин ҳолати сум ҷамъ кунӣ, Худованд ҳифзон кунад. Ҷангал бе хуг харз набуд, шав шид, хуго бурмаданд. Чаро инам фих фих доре? Худованд ҳифзон кунад. Мега ки бо суми ҳамия мехӯрӣ. Чӣ бигум, сумта мехӯрем, намехӯрем? Алҳамдулиллоҳ, сум дадиси. 50 да 50 наминӣ? Ягон кас мара ният гирифтанам надора. Чанд сум ҷамъ шид, чӣ? Ягон кас Думай. ният надора. Худованд ҳама вақт сарбаланд. Биё, бародар. Аҳ, дарда набинед. Аллоҳи шумо розӣ. Ака, ман шуморо мешинохтам, ягон бор суҳбат кардам қади. Аллоҳи меҳрубон рӯ барои якум боре бохӯб. Якум боре бобо. Бале, устаҷон. Ман наворои шуморо ман апай Сарвиноз гирифтам, партофтам. Дунё махта намешинохтам. Не ки Аллоҳи меҳрубон ҳамин соат, ҳамин вақт буда, Худо ай фарзандот баракат биёвӣ, падару модар Аллоҳ розӣ бошад. Омин. Аллоҳ раҳмат, бачаҳо. Худованд баракат кун, та даи дунё дунё баракат. Бародаро, ҳаракат кунед, хоҳиш мекунам. Ака, бабои бобоҷон, накунед, биёед, ҳаракат кунед, илтимос. Як сум, ду сум партое, касе партофта, як лайк бигузор, як гапи хуб бигӯед. Хуб, хуб, бародарои азиз, инҳа, ина номрои телефонаш, инҳа: 977 426 59 10. Чанд сум ҷамъ шудем, Тинькофф кушоя каниша? Иброҳимҷон, додар, аки хол наки, ки бисёр зан мезананд то охири эфира. Чанд касум ҷавоб диҳад, бо дигар. Ба номи кӣ мебирояд, бародаро? Ҷамшеди хе, инам номри ҳами ака Ҷамшед хеча. Ҳамин телефон Сбербанк доштам, мутаассифона фезе қилфиш кард. Ина, бародаро, номро ҳамҷа мондааст, инамҷа навиштагия. Хоҳиш мекунам, дӯстон, бетараф набесе, илтимос. Налог меспурда, ширкат мепурси, ягон чи анамуда бад. Мегӯяд, дар шавш чанд, инҷа якта колия навиштагия, ки дар шавш чанд қа хоб мекунам, мега? 2 соат. 2 соат. Чӣ хел хоб мекунем, бачаҳо навиштаеса, интерес нашавад. Ҳамин ҳол интерес. Ҳамин хел хоб мекунӣ, а? Чӣ хел таҳорат мекунӣ, чӣ хел намоз мехонӣ? Ҷамшед хе меб Намоз хуб талабам дорам, намоз хай худо шукр, ҳамин хел мехонам. Алҳамдулиллаҳ. Худованд сабр тия, Худованд сабр тия. Ягон чи дамирон пешам. Не, ами бас, ами бас, ам М. 58,726. Чанд сум? 58,7. Не, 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 ози дар мана куя замон. Скриншот равон кард. Ӯ духтаракаш? Бачатая? 58,726. Ох, мо ҳамиҷа Тинькофф ҳоҷи скачать карда будем. Тинькофф акам биё. Бо ай Гугл бизане бидуре охи. Ҷо шудам бача медакад? Исмоил ягон чизи гуртадал бад, ягон чизи набошам, бача русия мусулмони худмон шуда. Бо ягон чи нем, чи чикам шасер кунем, ки бо асад имонаш мустаҳкам. Я борга, акаҷон, баланд баланд гап зан. Илтимос, касеш бад менависа, нек менависа, удалить чу накунӣ. Муне шо ҳамиҷа бисӯзан, мо иҷа сум ҷамъ кунем. Ё кам-кам сӯхташу мегирад. Вақте хайр карда наметавонад, баъд месӯзан. Одами хайркун иҷа наменависа. Фаҳмидӣ? Ҷамшед Холов ҳастам, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, бемории Паркинсон аз соли 2000-ум то ба имрӯз. Ҳамин муддати 3 солае ки дар пайи табобати худам ҷустуҷӯ будам, мутаассифона оператсиям отказ омада, гуфтан намекунем. Ай барои Алло, чор гулаки майда дорам, агар як ёрдам кунем, кӯмак кунем, ягон соҳибкори бақувват боша, як хонаи шахсии хидмат гирам, кӯмакҳома дуруст кунам, даъ кунам, Худованд падару модар Алло розӣ боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бачаҳо, картара нависе, ака ира мегарда. Не, раҳ гашта наметавона, бародаро, коляскаш дар онҷа буд. Дар коляска овардагишем, бародаро. Ба хӯрок чӣ хел мехӯрӣ? Савол додаестем. Просто бачаҳо савол метиҳанд, саволҳои моро гуфтаестем. Бачаҳом сер мекунанд, худоро шукр. Не, мақсад, дар ҳолати ларза чӣ хел мегӯям? Ки интерес найда, ин мардум бояд ризқ фаҳм шуд. Худоро шукр, ҳамин гӯям, бачаи димдим камтар монда шуда, ки наёмад. Ҳамун хлеба реза мекунад, ғавсуваш мекунад, кира косара пешам дамеро дам да пур кардан мегирам. Ай худоро шукр, як ма қинна оқа иштиём надорам, моли хӯранда ҳам нестам, ба ин ҳолат нон там намехӯра дига. Об бисёр мехӯрам, як рӯза то 10 литра, 8 литра мехӯрам. Савол мегӯянд, ки чӯ яка мақсад хов намекуна, ягон укол намекуна, мега. Дорам таблетка, дорам таблетка, э дорам, мезанем, ба як сутка 2 сутка намехезӣ. Хуб. Яке аз зикри Аллоҳ ақиб мемонӣ ва мақсад бояд ҳолатат бо баъди ӯ таблетка бисёртар мешавад. Яъне ки шумо сабаби таблетка нахӯрдан ба чие? Ва зикри Аллоҳ як рӯз монде, 2 рӯз монде, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ки беҳтарин намоз комай, намоз беҳтаринаш як рӯз пешаи марг. Ҳамонро бояд бихонем, ки Худованд қабул бугардонад. Не, таблетка ҳаста, чӣ ба неста, таблетка ҳаста, ки мезанӣ, як рӯз, 2 рӯз хоб намехӯрӣ. Не ки баъди ӯ бо ҳолатат бадтар мешавад, хубтар не. Ай таблеткара метавонӣ, ки муддати як сол, ним сол давом барӣ барай. И ба зӯркушӣ мешавад ба таблет. Чанд соат раҳ ба пеши мин омадӣ? 2 соат. 2 соат омадӣ, ё? Дар мошинам та ларза ларза. Ақиб дастанам ё пеш доштам, ақиб мисли сар мамуд нонтарим ама. Такси омадӣ? Ҳамин такси бечора ягон рубл нагирифт. Урус дин исломи худро қабул кард. Ин бача Исмоил ном дорад. Наоварда? О, Худованд ай дунё дунё баракат диёва. Имонаш мустаҳкам аст. Бача хуб. Бародари азиз, хай, шумо дидӣ. Шавдам одама чиз буд мешав путёвкаш. Соати 2 буд шавад, соат як ҳозир нимта кам як шид. Агар имконият боша, ара ки бача кам. Биё, аму куби занг бизан, бача ҷансум ҷамъ шудай. Гулакот солиман, мега, савол додаиста. Алҳамдулилло, гулаком солиман, худоро шукр, алҳамдулилло. Ва ноки мардинагӣ ҳаст. Машаалло. Хеле савол метан ки ба ин ҳолат гулак чида шид. Алҳамдулилло. Иброҳимҷон, як бор дигар сурат гирифт, ҳар суб чанд пул ҷамъ шуда. Вай да мардинагира хидмат дода, аллои меру. Хоб, шунав. Хуб, дӯстони азиз, соат нимта кам яки шаб шид. Ба хотири Худо и бояд раҳ шуд розаи таксия, яъне ки Тинькоффшон. Ту ман гуфта будам, ки я Сбербанк қати ту биёре, оказывается, Сбербанкшо маҳкам кардиян, яъне ки ба 115 фези барои сумни хеле гузаронда намедонам. Хулоса ки мо 100 000 сомонӣ ҷамъ кардем. Боз ина бо бачаша гуфтем, ки ай уҷа телефон дигари сурат бигирад, Тинькофф ҷамъ кард. Ма нафаҳмидум Тинькоффа. Тағоҷон, мерай хона, илтимос, ба ман аз Сбербанк меёвӣ, дар телефони скачать мени мемонӣ, баъд и дафъара пеши ман қараҳид роза меоӣ, барое ки Сбербанк набоша, ин мардим мо лично ман намефаҳмам Тинькоффа, ин мардим монам ҳамчунин, чтобы Моҳи апрел, май ҳами дар Сбербанк қонун пешниҳод кардагиянд, ки агар ай сад 200 000 дар як моҳ доход дуромада картад, шумо бояд андоз биспоред дар Россия. Вақте ки шумо андозпаранда бошед, шумо бояд ИП дошта бошед. Барои ҳамун агар чанде боз Сбербанк ҳам бигирад, ҳамон қадар сум ҷамъ шавад, бо муваффақ мешавад карташ. Хай, худованд хайрои каги бародарора ба даргоҳи покш қабул бигардона. Падару модар Аллоҳ розӣ боша, ай фарзандошон баракат биёванд, соқ саломат ба назди фарзандош оваранд. Бародари азиз. Мекунам, Аллоҳи меҳрубон ҳамавақт сарбаланд бошанд, тани сиҳат дошта бошанд, эмони мустаҳкам, ҳаҷи Каъба насиб. Мега, Солеҳҷона мешиноси, дина шав мега. Алё, бидро ку, чанд сум ҷамъ шидай? Бо айсар бидро, ки ман эфира маҳкам мекунам да. Бидро, ам хел бидро, бачаҳо, вай скриншот кара роӣ кераста. Дафъа хичада пеш худо занг задам. Ҳо, уже 61 500 шидай, тағоҷон. Хаки айби худтон шид, шумо карта қатито наовардӣ. Ман карта надорам, бимонам. Роҳи сафед коляскаша биёре. Чанд? Баланд гап зан, дар пеши телефон гап зан. 63 000 ҷам. Скриншот ку, парто амта. Амта накишиш, скриншот ку, парто. Солеҳҷон мешиносӣ? Ё мегиди нашав қатӣ гап зан? Хуб. Ки ӯ бачаша бира биё, тиёр беста, ки борш кунем барем. Ҳо, ҳо. Хайр, худованд ҳар касе ки хайрам кам боша, падару модараш Аллоҳ ӯ розӣ боша, баракат биёва, накарда бошам, Аллоҳи меҳрубон ӯ розӣ боша, баракат биёва. Номрош дар рӯи экран мондагия, бародарем, номрои ахириш 59 10 даҳамия, ҳами яка. Дар ман нашем. Парто ку, бачаҳо, Иброҳим ку, парто, он бачаакоро биёвӣ ку. Карташу, бародар, 977 426 59 10 закрепить кардагиай, Тинькофф-ай. Чӣ мебирояд номаш? Ина, бародаро, 65 132, 65 132 ҷамъ шид. Соат ба вақти Москва бикш, ки Иброҳимҷон, давай, шабои хуш. Ина, соат ба вақти Москва соат 00:27 мо бигем, сбора маҳкам мекунем. 65 132 34 копеек дар картаи хучонай. Мо мекушем, як шорсш мекунем, яъне видеои кӯтаҳакшам. Картааш ҳамиси ғалтед, бапирам, хато накунам, картааш ҳамиси ғалтед. Ҳамҷара бин, бачам, як чич мекунам. Не, оли бес, тағоҷонам, як наворот кунем, як навори майдаҳак чӣ мекунем, мепартоем, номроиша мемонем. Не, дар ҳами зимин қати худам бес, тағоҷон, мепартом, не ки пага ё пагоҳи дига я Сбербанк меёва, иншаллоҳ, мемона. Баъд мо ба хотири Худо меем, бо эфирш мекунем. Раҳмат ба падару модарату. 65 132 ҷамъ шид дар байни як соат буд, якним соат буд. Дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем. Раҳмат барои як даҳу бист миллион касе надошти дуо карӣ. Раҳмат кунад падару модар, Парвардигор дарди фарзандотон набинам. Саломат бошед, ҳазор раҳмати Худо. Хуб, тағоҷон, агани. Маҳкамаш кунем. Чӣ кун? Ҳам карта ҳам сиғалтид, Мусоҷон, мафиё. Савоҷон, ҳам ҷагани мешинем, мана дабард мешинем, ҷа як навор мекунем, хуб? Як арақ қада як чиз пешум тар нашава. Э, не, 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 хоб, пас кучкам та таимҷа нағалти та. Не, не, бари амҷа да ғалти даба. Э, инами пас бибез, инами ҷа ғалти де. У чикун, уна дабои немираф. Оста миюн пиюн ту дар неёбо. Омин. Унасе, унасе, бигириш карташа бигир. Тамом. Мана яй сар бишинум да ҷош. Тавоҷон, агар чӣ кунем, я навор кунем. Не, да инҷа дабар мешини, гав мезанем, я видео я минута менем. Худованд хайртона қабул кунад, бародаро. Парвардигор сарбуланд бошад. Назорам.